дуруд бинандагони азиз, солҳои тӯлонӣ меандешиданд ки зан ҳаёташро комилан ба оила мебахшад. имрӯз ба дӯши ҷинси латифу нозук на танҳо масъулияти хонавода, балки масъалаи худро шинохтан низ вогузор шуд. имрӯз рисолати занони донишманди тоҷик аз он иборат аст ки панди рӯзгорро ба мардум талқин намоянд ва дар оила, ҷомеа ва байни мардум мақоми шоиста ва эҳтироми хоса дошта бошанд. хуб бинандагони гиромӣ, имрӯза меҳмони барномаи мо ҳастанд Парвина Олимбойзода. аз зумраи нафароне ҳастанд ки хешро дар ҷомеа ҳамчун зан ихтирокор шинохта карданд. хушбахт касест ки мақому мартабаи ӯро ҷомеа эътироф мекунад. ин матлаби фарогир маҳз ба зиндагинома ва фаъолияти босамару нусратбори номзади илмҳои техникӣ ғолиби як қатор озмунҳои байналмилалӣ Парвина Олимбойзода рабт дорад. ӯ дар тӯли фаъолияташ дар шохаҳои гуногуни ҳаёти илми Тоҷикистон бо донишу малака ва таҷрибаи андӯхтаи худ собит намуд ки фарзанди шоистаи миллати тоҷик мебошад. ӯ яке аз он бонувони ихтирокор мебошад ки рангҳоро аз растаниҳои табиӣ ҳосил намуд. номбурда зикр кард ки барои бо сифати хуб истеҳсол намудани ашёи пахтагин бояд аз чунин рангҳо истифода намуд. аз ихтироти шумо то ҷои мо воқиф ҳастем, яъне ки ихтироти шумо аз растаниҳои табиии ватанамон ҳосил кардани рангҳо барои маҳсулоти насоҷӣ мебошад. хуб мегуфтед ки худи ана ҳамин тавлиди идея аз куҷо сарчашма гирифт ва имрӯз дар куҷоҳо истифода бурда мешавад? хеле ки шумо қайд кардед, ин ихтирои мо асосан аз рангҳои табиӣ ҳосил кардани ранг буд барои маснуоти насоҷӣ. идея чӣ хел пайдо шуд? идея вақте ки зан модар мешавад, соҳиби фарзанд мешавад, якумин дараҷае ки масалан модар бояд ғамхори фарзанди худ бошад ва ман бештар ба ҳамун либосое ки фарзандони ман мепӯшиданд аҳамият медодам, чунки вақте ки тифли хурдсол ҳаст, ҳамун либос бояд пахтагин бошад, бояд чизи синтетика надошта бошад, ягон чизе ки зараррасон аст ба бадани вай бояд набошад. ман ба ин чиз бештар аҳамият медодам ва баробари кору фаъолияти худ як шавқи зиёд доштам барои як чизи навро аз худ кардан, омӯхтан ва беҳад мехостам кори илмӣ кунам ва рости гап намедонам идея аз куҷо ба сари мо омад, вале ҳамхе пешниҳодо шуд ки чӣ мешавад ки мо ҳамин рангҳои табииро аз растаниҳои табиӣ ҳосил кунему барои матоъҳои тоза табиӣ пахтагин барои кӯдакони наврас пешниҳод намоем ки ҳамон безарар бошад, аз ҷиҳати экологӣ тоза бошаду ягон зарар надошта бошад. ҳамхе идея пайдо шуд ва мо рости гап бисёр омӯзиш кардем, аз бисёр растаниҳо истифода бурдем, таҳлил кардем, вале дар асл ду растаниҳоро интихоб кардем ки имрӯз дар хонадони ҳар як инсон ман фикр мекунам ин растаниҳо вуҷуд дорад ва ба мардум ошно ҳаст. якумаш ин ҳазорспанд мегӯянд ёки испанд. ман фикр мекунам барои айни зукому касалиҳое ки ҳастанд, барои дезинфексияю ҳамин чизҳо бисёр мардум онро дуд мекунанд. ҳатто баъзеҳо барои чашмро дур кардан ҳамин чизҳо истифода мебурданд. мо ҳазорспандро гирифтем ва як растании дигар ин чойкаҳак мебошад ки бештари мардум онро барои саломатӣ истифода мебурданду чой дам карда ҳамонро менӯшиданд. мо вақте ки таҳлилҳо гузарондем, ҳамин хусусияти зидди бактериявии онро муайян кардем, зидди микробии онро ва онҳо ки растаниҳои антисептикӣ мебошанд, бештар дар тиб истифода бурда мешавад. мо ҳаминро таҳлил гузарондем ва вақте ки муайян кардем аз сарчашмаҳои гуногун, як ҳамин рецептураи қадимаро ба даст овардем ки аз донаи ҳазорспанд ранг ҳосил кардан. мо хостем ҳамонро идома диҳему, дурустии онро аниқ кунем ва ҳамин тавр мо донаи ҳазорспандро истифода бурдем. ранге ки буд ба даст овардем,
ва таҳлилҳои дигар низ гузаронидем, хосиятҳои физикӣ, химиявӣ онро муайян кардем ва ҳамон рангро барои ранг кардани маснуити насоҷӣ истифода бурдем. Як чизи аҷибаш ҳамон буд, ки вақте ки мо маторо ранг кардем, ҳамон растаниҳое ки интихоб кардем, ин хусусияти яъне фоиданокии худро гум накарданд. баъди ранг кардани мато муайян кардем, ки ҳамон матоҳое ки мо ранг кардем, онҳо дорои хусусияти антисептикӣ низ мебошанд. Бинобар ин дар замони ҳозира ки таваҷҷӯҳи бештари ҷаҳониён барои экология ҳозир бештар аст ва мардум бештар чизҳое ки аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад писанд мекунанд, маъқул медонанд ва ҳамин матоҳое ки мо пешниҳод мекунем, инҳо аз ҷиҳати экологӣ пурра тоза мебошанд, яъне матоҳое ки худи табиӣ мебошанд ва бо растаниҳои табиӣ онҳо ранг карда шуданд ва инчунин хосияти антисептикӣ низ доранд. то омода гардидани ихтироот бештари вақташро дар озмоишгоҳ мегузаронд. иқтисодиёти тоҷикистон барои мушоҳидаҳо ва кор дар ин раванд хеле мусоид мебошад. илми химияи тоҷик ба чунин нафарони лаёқатманд, ки дар ҳақиқат мехоҳанд умри худро ба илм бахшанд, ниёз дорад. боиси хушнудист, ки имрӯз ба ин қишри ҷомеа имкониятҳои фаровон аз ҳукумати ҷумҳурӣ фароҳам оварда шудааст. хосатан ғамхорӣ ва дастгириҳои сарвари давлат аз занону бонувони кишвар ҳар лаҳза эҳсос мегардад. занону бонувони тоҷикистон имрӯз на танҳо роҳбар ва сиёсатмадор, балки онҳо тавонистанд дар қатори мардон рӯ ба илм ва ихтироъкорӣ биёваранд. мегӯянд, ки аслан азамату бузургии инсон дар қобилияти андеша кардани уст. хуб омадани анами идея хуб мегуфтед, ки каш мо эҳсос намудед, ки дар шумо анамо истеъдоди фавқулода ниҳон аст, ки шумо фаҳмидед, ки аз уҳдаи ҳамаи ин корҳо баромада метавонед. аз хурдӣ бештар ба дониш омӯхтан майл рағбат доштам. дар вақти мактабхонӣ ба фанҳои дақиқ бештар аҳамият медодам, чун фани математика, физика, химияро бештар дӯст медоштам ва ҳамин буд, ки ман инчунин бо эҷод кардану расм кашидан низ майлу шавқ рағбати зиёд доштам ва ҳамин буд, ки хушбахтона ман баъди хатми мактаб донишгоҳи технологиро интихоб кардам, ба он ҷо дохил шудам ва таи муддате ки таҳсил кардам ман завқам бештар ба ҳамин ихтироъкориву навовариву ҳамин чизҳо бештар буд, чунки фақат дар донишгоҳ самти инноватсияю лоиҳаҳои навро ба донишҷӯён ҳамин чизро тарғиб мекарданд, меомӯзонданд, дастгирӣ мекарданд ва ин барои ман як нерӯ бахшид, як ҳавасмандӣ пайдо кардам, ки ман ҳам бояд як чизи навро эҳё. маҳсули эҷоди Парвина Олимбойзода хеле босифат, ҳадафнок ва мубрамизамон аст. Парвина Олимбойзода имрӯз ҳамчун омӯзгор, ихтироъкор байни ҳамкасбону ҳампешагон нуфузу эътибори зиёде пайдо кардааст, зеро ихтироъоти пешниҳод намудаи ӯ хеле хуб пазируфта шудаанд. агар ба худ як мақсад гузорад, як шавқ дошта бошад, албатта ба ҳадафи худ мерасад. ман фикр мекунам, ки муҳим шавқ доштан ба кору эҷодиёти нав ва ҳамин шавқ буд, ки ман имрӯз ба мақсади худ ноил гаштам, ҳаракат кардам, меҳнат кардам ва албатта пасту баландиҳо ҳам буданд, як нокомиҳо ҳам буданд, албатта дар роҳи илм, вале ҳеҷ вақт роҳафтода намешудаму ба кори худро давом медодам. ин шавқ буд, ки имрӯз ман ба ҳамин дараҷа расидам. муаллима, аз нокомиҳо гуфтем, дар ҳақиқат ҳамчунин аст. лаҳзаҳои файзбахши зиндагӣ ҳамон аст, ки гоҳе ноком мешавӣ, гоҳе ком ширин менамоӣ ва боз ҳам ба қадри анамон шириниҳо баландтар мерасӣ. мегуфтед, ки ана ҳамон мушкилиҳоро чӣ гуна шумо паси сар мекардед? ман худам дар зиндагӣ ба истилоҳ як шахси оптимист ҳастам ва ҳар як нокомие буд, дар он як неъмати худро ман медидам, як паҳлӯҳои мусбии худро пайдо мекардам ва як ҳодисае буд, ки вақти ман рангро тайёр кардам,
ман 6 моҳ ҳамонро эҳтиёт кардам, дар як шишаи зарфи махсус нигоҳ медоштам, дар як ҷои торикӣ интизор будам ки ҳамон натиҷааш чӣ мешавад. Ва баъд аз 6 моҳ ҳамон ранг бениҳоят як ранги ба зеби анормонанд шуд. Рости гап худам аз худам қаноат мекардам ки чӣ ранги зебо ба даст овардам ва бояд аз рӯи вай рангҳо ман таҳлилҳои дигарро мегузарондам ва вақте дар ҳамон озмоишгоҳи химия будам, ҳамон рангро гирифтам, бояд дар баландӣ мегузоштам ки ҳамон шиша мобайнаш холӣ будасту вай ғалти шикаст. Ман аз гирья бадтар шудам, чунки вай 6 моҳ ман онро интизор будам. баъд хай зуд гирифтем, онро тоза кардам, гирифтам ва дар ҳамҷо пайдо кардам ки устувории ранги ман дар ҳамон дараҷа буд ки ҳамон латтае ки онро тоза кардам рангаш аз вай нарафт. Ман ба худам аллакай қайд кардам ки ҳамин ранге ки ба даст овардем он устувор будааст. Ман хай бо баъди вай бо таҷрибаи худро давом додам, бо 6 моҳи дигар интизор шудам, вале ҳар як чиз дар ҳамин ҷо ман ба худам қайд кардам ки ҳар як чизе мешавад як хосияти хуби худро ҳам дорад ва бояд ҳамон чизро пайдо карда тавонистан дар кор аст. Ҳеҷ вақт роҳафтода шудан дар кор нест дар зиндагӣ, дар ҷодаи илм махсус ва он нокомиҳое ки мешавад инсоният бояд давом диҳад, ба мақсади гузоштаи худ бояд устувор бошад. нафароне ҳастанд ки таҳсил дар донишгоҳро танҳо ба хотири диплом медонанд, аммо дар раванди таҷрибаи омӯзиши ӯ ба хулосае омадан мумкин аст ки муҳити донишгоҳ ва фаъолият миёни шахсиятҳои соҳибкасбу соҳибтаҷриба қобилияти ҳалли масъалаҳо, пайдо кардани роҳҳои баромадан аз вазъияти душвор ва дар сурати ноком шудан таслим нашуданро омӯхт. таҳсил ва кор дар донишгоҳи технологии Тоҷикистон сатҳи маълумоти умумии ӯро баланд бардошт. ӯ имрӯз омӯзгор буда дар татбиқи дастовардҳои илмӣ дар истеҳсолот, омода намудани мутахассисони баландпоя саҳми сазовор гузошта истодааст. мегӯянд вақте ҳар нафаре як ҷодаро интихоб мекунад, албатта ба касе пайравӣ менамояд. дар ҳамин самт шуморо ки дастгирӣ мекард, ба кӣ пайравӣ менамудед? ҳамаи устодоне ки дар донишгоҳ кору фаъолият мекунанд ба ман ҳаққи устодӣ доранд ва дар ҷодаи илм дар самти химия ба ман бениҳоят зани донишманд, бисёр ҳам шахсияти ҳалиму хоксор ки бештар аз 10 нафар шогирдонро дар таи илм, дар роҳи илм ҳидоят намуданд. муаллимаи азиз, номзади илмҳои химия, профессор Икромӣ Муҳаббат Бобоевна мебошанд ки бештар роҳнамоӣ мекарданд дар ҷодаи самти химия ва як роҳбари дигари ман ки бевосита ҳам дар зиндагӣ, ҳам дар рӯзғор, ҳам дар кору фаъолияти имрӯзаи ман ки ҳамчун роҳбар ҳастанд, ин доктори илмҳои техникӣ Яминзода Зарина Акрам мебошанд ки ба ҷавонии худ нигоҳ накарда ин қадар дастовардҳои сазоворро ноил гаштанд ва ба мо ҳамчун як намунаи ибрат мебошанд. Ростӣ аз пеш ҳам ба муаллима нигоҳ карда, новобаста аз зиндагию фаъолияти зан буданашон ки ин қадар ба дараҷаи баланд расиданду унвони докториро сазовор шудан, дараҷаи докториро нафаре гаштанд ки дар дили ман ҳамин оташи илмро фурӯзон карданд бар ман ва дар ҷодаи илм низ роҳбарӣ намуданд ва кӯмаки бешро дариғ надоштанд барои ман. ана ҳамин муҳите ки инсон дар он ба воя мерасад, дар ташаккули мибаъдаи инсон, яъне ки таъсири хешро мерасонад. хуб, мегуфтед ки шумо ки ба роҳи илм рафтед, роҳи илмро барои хеш интихоб намудед, дар чӣ гуна оила ба дунё омадед? пайвандони шуморо дастгирӣ мекарданд? вақте ки ман дар мактаб таҳсил мекардам, бештар барои омӯхтани илм таваҷҷӯҳ доштам. барои ҳамин вақте ки падару модари ман диданд ки ман бениҳоят шавқ дорам барои хондан, барои давом додани таҳсил, онҳо дастгирӣ карданд. албатта ман ба донишгоҳ дохил шудам. минбаъд вақте ки ба шавҳар баромадам, падарам фақат насиҳат мекарданд ки духтарам, муҳим оила аст, кору фаъолияти дигар ин дуюмдараҷа аст.
бинобар ҳамин хушбахтона ҳамсари ман низ ва барои кору фаъолияти ман зид набуданд, дастгирӣ мекарданд ва то имрӯз низ аз ҷониби онҳо ман дастгирӣ ёфтам. албатта вақте ки шахсият дар муҳити ором ба воя мерасад, дар кору фаъолияти ӯ як фазои солим аст, фикр мекунам барои кори илмӣ кардан бештар имтиёз дорад. дар кадом озмунҳо ширкат намудед? ман албатта бо воситаи ҳамин ихтирои худ бо дастгирии ҳукумати кишвар ва бевосита Маркази миллии патенту иттилоот соли 2021 ба шаҳри Великий Новгороди Федератсияи Россия озмуни ихтирокорони ҷавон ки аз дигар давлатҳо низ дар он ҷо иштирок мекарданд, ба ҳамон ҷо як намояндаи Тоҷикистон будам. ба ман ин мояи ифтихор буд ва бо ҳамин дастоварди худ ман Тоҷикистонро муаррифӣ мекардам. ба ҳамон ҷо сафар кардам. дар он ҷо вақте ки олимон ҷамъ мешаванд, олимони соҳа, як мубодилаи афкор мешавад ва ин ҳам ба қобилияти фикронӣ, ҳам ба кору фаъолияти минбаъдаи илмӣ, ҳам як нерӯи бештар мебахшад ки кори фаъолияти илмии худро боз ҳам давом диҳем, сайқал диҳем. ғайр аз ин ман дар озмуни ҳамасола, вақте ки озмуни ҷумҳуриявӣ дар ҷумҳурии Кореяи Ҷанубӣ озмун мешавад, озмуни ихтирокорони занон, дар он ҷо ман ҳуҷҷатҳои худро ирсол кардам, ба таври маҷозӣ иштирок кардам ва сазовори медали биринҷӣ гаштам. Парвина Бону яке аз хатмкунандагони муваффақи донишгоҳ мебошанд, ки дар тӯли фаъолияти худ бисёр ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. Албатта донишгоҳро бо баҳои хубу аъло хатм намуданд ва баъди он дар донишгоҳ фаъолияти илмии педагогии худро идома дода, инчунин аспирантураи донишгоҳро хатм намуданд ва бо муваффақият дар соҳаи технологияҳои насоҷӣ номзадии худро дифоъ намуданд. албатта бисёр шахси ботамкин ҳастанд, шахси пурмасъулият ҳастанд, дар иҷрои вазифаҳои худ бисёр ҳам масъулияти баландро касб намуданд, дар озмунҳои байналмилалии ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок менамоянд ва инчунин дар озмунҳое ки берун аз ҷумҳурӣ, дар ҷумҳурии Туркманистон буд, дар ҷумҳурии Корея буд, иштирок карда сазовори медалҳо гардиданд, сазовори дипломҳои фахрӣ гардиданд. вақте ки сафар намудед, шуморо чӣ эҳсос фаро гирифта буд, ё ки соҳиби ҷои намоён гаштед дар озмун? чӣ бардошт намудед дар ширкат дар чунин озмунҳо? озмуни ки ҳамасола дар Кореяи Ҷанубӣ баргузор мегардад, озмуни ихтирокорони занони ҷаҳон мебошад. дар он ҷо ба таври маҷозӣ иштирок кардам ва сазовори медали биринҷӣ гаштам. боз соли 2022 буд, як озмун эълон карда буданд аз Туркманистон. ба мо мактубро ирсол карданд. ман албатта ҳуҷҷатҳои худро ба он ҷо равон кардам. баъд хушбахтона ба ман мактуб ирсол шуд ки муҳтарама, шумо ба ҳамин озмуне ки шуд, яъне унҷа олимпиадаи байналмилалӣ буд миёни ҷавонони ихтирокор, ва мактуб аз он ҷо ба ман омад ки муҳтарама муаллима, мо шуморо табрик мекунем, шумо сазовори ҷои якум гаштед ва барои маросими ҷоизасупорӣ шуморо ба ҷумҳурии Туркманистон даъват мекунем. бовар кунед, як ҳиссиёт маро фаро гирифт, ман бениҳоят хурсанд шудам. баъд ба он ҷо сафар кардам бо дастгириҳои бевоситаи роҳбарияти донишгоҳ, ҳукумати кишвар, ки имрӯз барои занон инқадар имкониятҳо фароҳам оварданд, ки мустақилона ба давлати дигар сафар кардан озодона, ин як боиси хурсандӣ аст. ва ман дар он ҷо рафтам, иштирок кардам, муддати як ҳафта дар он ҷо будам, ҷойҳои таърихии он ҷоро аз назар гузаронидем. дар конференсия буд, дар он ҷо баромад кардем. албатта ин як нерӯи рӯҳияи зиёд мебахшад ва ин аст ки ҳамон меваи ширини ҳамон корҳои озмоишии ман ҳаст.
ҳар як иштироки ӯ дар озмунҳои байналмилалӣ ҳам муаррифгари илми тоҷик ва ҳам муаррифгари санъати тоҷик ва урфу одати мардуми мост. аз сафарҳо муаллима шумо барои хеш чӣ бардошт намудед? вақте ки мо ба дигар давлат сафар мекунем, албатта зани тоҷик муаррифгари либоси миллии тоҷикӣ аст ва ман ғайр аз дастоварде ки доштам фақат мекӯшидам ки либоси миллии худро ба бар кунам ва ҳамон рӯзноманигороне ки буданд омада якум аз ман бо ман суҳбат мекарданд, чунки барои онҳо таваҷҷӯҳи бештар буд ҳам либоси миллӣ, ҳам дар Федератсияи Россия ва ҳам дар Туркманистон. Вақте ки мо бо либоси миллӣ мерем, муаррифгари миллату фарҳанги хеш ҳастем, аллакай барои онҳо як навигарӣ, як таваҷҷӯҳи бештарро ба худ касб карда буданд ва ин мубодилаи таҷриба буд. Ин боиси ифтихор буд ки ман танҳо нестам, яъне он нафароне ки дар дигар давлатҳо ҳастанд, кори илмӣ мекунанд, фаъолияти илмӣ мекунанд, ин ба мо имконият медиҳад ки боз ҳам дар як ҷо набошему ба пеш қадам гузорем, яъне кори илмии худро давом диҳем. Албатта ман ҳам ба худ бисёр чизро бардошт кардам ва ба худам ваъда додам ки албатта кори доктории худро сар мекунам. дар ҳақиқат ҳам муаллима имрӯз ба занони тоҷик як қатор имкониятҳо дар даврони соҳибистиқлолӣ яъне ки пешниҳод гардидааст. мегуфтед ки хуб имрӯз рисолати хешро шумо аз чӣ дар меёбед? дар самти илм боз ҳам корҳои муҳимтареро ба анҷом расониданд, дар тарбияи шогирдон, дар тарбияи насли наврас ва пеш аз ҳама ҳамчун модар тарбияи хуби фарзандон ки дар оянда як шахсиятҳои арзандае ки дар ҷомеа, дар равандҳои иҷтимоӣ саҳми босазои худро мегузаронанду дар хизмати модар ватан саҳмгузор бошанд. Албатта рисолати худро дар ҳамин мебинам. бисёр зани ҳастанд ки дар намунаи ибрат ҳастанд дар донишгоҳ, албатта аз маҳорату малака ва донишу заковати худ айни ҳол ба донишҷӯён, магистрантон бисёр ҳам дарсҳои ҷолиб медиҳанд, бисёр ҳам ҷолиб дарс мегузаранд ва умуман яке аз занҳои бомуваффақе ҳастанд ки донишгоҳ бо он кас фахр мекунад. мо албатта итминон дорем ки дар касбу кори оянда ва фаъолияти илмию педагогӣ ва таҳқиқии худ ба навовариҳои назаррас ноил мегарданд ва соҳаи насоҷии ватанӣ албатта бо дастовардҳои илмӣ ва таҳқиқотҳои илмӣ ки чунин бонувоне ки дар донишгоҳи мо ҳастанд, муваффақ ҳастанд, албатта истифода бурда дар илми ватанӣ, дар илми тоҷики худ саҳми арзандаи худро мегузоранд. парвина олимбойзода зикр менамояд ки ҳадафи чоруми стратегии мамлакати мо саноати кунонии ҷумҳурӣ мебошад. эълони 20 солаи омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи маориф омӯзгорон ва ҷавононро ҳавасманд месозад то ихтирою навовариро зиёдтар карда онро ҳам дар тоҷикистон ва берун аз он муаррифӣ намоянд ва дар саноати кунонии мамлакат саҳми хешро гузоранд. имрӯз ин омӯзгори ҷавон дар таҳқиқи илмии бунёдӣ ва амалӣ дар самтҳои афзалият ноки илмҳои табиатшиносӣ, техникӣ, ҷамъиятшинос корҳои самарабахш анҷом дода нест. таманно мекунем ки дар оянда низ пайроҳаи дастовардҳояш зиёд гардаду чун машъали фурӯзон дар даврони истиқлол фаъолияташ аз ин ҳам густурдатар гардад.